салому алайкум. Ман як шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон мехоҳам ки нисбати ҳамон иззат амон баъзе андешаҳои худро баён кунам, чунки мо дар сомонаҳои интернетӣ дида истодаем ки иззат амон баъзе нафарҳо аз хориҷ нисбати иззат амон бисёр ҷонибдориҳо карда истодаанд, аммо чӣ хеле ки мо маълумот дорем, медонем иззат амон дар Федератсияи Россия бештар маблағҳои мардумро мегирифт ва мардумро байни мардум фитнаҳо меандохт. Мо гуфтанӣ ҳастем ба мардуми тоҷик ки ба ҳар хел овозаҳо бовар накунед. ҷавонои тоҷик, шумо медонед имрӯз мо дар фазои сулҳу субот амнияту оромӣ зиндагӣ дорем ва ҳар хел суханҳое ки баъзеҳо аз берун ба мо мегӯянд, шумо ин чизҳоро бовар накунед. маълумоти пурра ба оиди ин нафарон ҷустуҷӯ кунед, пайдо кунед ва медонед дар ҳақиқат ки инҳо воқеан кӣ ҳастанд. дар паноҳи худо бошед.